як гузориши созмони милали муттаҳид мегӯяд ки бадшавии вазъи амниятӣ дар афғонистон дар давоми тахминан 4 соли охир боиси рух додани 14 000 ҳодисаи нақзи шадиди ҳуқуқи кӯдакон шудааст ки инчунин бо марги 3,5 ҳазор тифл анҷомидааст. антонио гутереш дабири кулли созмони милали муттаҳид мизони ташвишовари нақзи ҳуқуқи кӯдакон дар афғонистонро аз ҳама ҷониб маҳкум кард ва гуфт кӯдакон паёмадҳои низоъҳои мусаллаҳонаро дар тани худ эҳсос мекунанд. дар фурсати таҳқиқшуда инчунин 9 000 кӯдак маҷрӯҳ шудааст, мегӯяд ин гузориш. яке аз масоили мавриди нигаронии ҷиддӣ ба гуфтаи гутереш ин аст ки солҳои 2015 то 2018 аз 3/1 ҳиссаи афроди кушташуда дар афғонистонро кӯдакон ташкил доданд. ин нишон дод дар қиёс бо солҳои аз ин пеш 82% бештар будааст. гуфту сабаби аслии маргу мири кӯдакон таркиши маводи мунфаҷира ва ҳамлаҳои ҳавоӣ мебошад. раҳбари созмони милали муттаҳид гуфт ки гурӯҳҳои мусаллаҳ дар 43% фоҷиаҳои кӯдакон дар афғонистон гунаҳгор ҳастанд. аз дасти онҳо 3450 тифл кушта ва беш аз 9000 нафар маҷрӯҳ шуданд. гузориш ҳамчунин мегӯяд ки ширкати 274 кӯдак дар ҳайати гурӯҳҳои мусаллаҳ ва ҳам нирӯҳои давлатӣ тасдиқ шудааст, вале шумори воқеӣ метавонад бештар бошад. танҳо соли 2016 3000 кӯдак барои ширкат дар гурӯҳҳои мусаллаҳ ҷалб шуда буданд, мегӯянд муҳаққиқони созмони милали муттаҳид. гузориш ҳамчунин ҳодисаҳои хушунати ҷинсӣ нисбати 13 писар ва 4 духтарро қайд кардааст ки танҳо омори таздиқшуда мебошад ва ба гуфтаи гутереш шумори воқеи ин ҳодисаҳо ҳам метавонад ба маротиб бештар бошад.